ассалому алайкум дӯстони азизу меҳрубон. рӯзи зебои ҳар яки шумо ба хайру шодӣ бошад. боварӣ дорам ки ҳар яки шумо дар ин фасли тирамоҳи зебо сеҳату саломат ҳастед. инҷо бошад ман камтар барои обеда ош тайёр карда истодам. бояд ки хӯроки нисфи рӯзӣ хӯрем. баъд аз он ҳамроҳи падар хостем ба мағоза равем, сайру сайёҳат кунем, тамошо кунем чи ҳаст чӣ нест, магазинҳоро нишон диҳам. барои ҳамин ина инҷа камтар дигар мондааст, ошро тайёр мекунам, баъд меравем барои сайёҳат кардан. ман барои оша фақат чеснок меандозам. чеснок бениҳоят оша бомазза мекунад. барои аҳли оилаи мо бениҳоят писанд аст. ман ҳама вақт ҳамхалӣ тайёр мекунам. дӯстон шумо ҳам метавонед тайёр кунед. ин тӯҳфаи бобош омодагишон ба мисол тӯҳфаи падарам барои фарзандом гирифтан. ин мошинчаи тамерлан маҳқул кард. дарунаш вай дорад чизои духтурӣ. ҳам мошинчаи духтурӣ мегуфт фақат. ина бобош харида додам. ҳозир насиб бошад қадди шумо якҷоя мекушоем. дарунаша мебинем ки чӣ хел бошад. манам неки якум бор гирифтам рости гап. хали мошинча биёни хуб ҳозир кушода ма шумо нишон медиҳам. инҷа инструксияш будааст. хел вай карам дар кор. ҳозир инструксияшо мехонем, мебинем чӣ хел. инҷа ҳамаша додагӣ. ко дарнаша бинем чи инҷа дараш хелак будааст. хой дараш нағзам маҳкам набудааст. инҷа дарнаш инструментош будааст. дарнашан инструментош. фотимахон инҷа ба ёрдам каросия. истичи духтара? инҷа бо чизош будааст. фотимахон бурафтан дарачи гуфтам. фотимгул ина гирифтаниш бо чизеш бошада. хайно вай ёрдамчӣ мешавам. ман ба дарнашанг якта мегирам. фотимгула гир духтарам. энтамерлан инҷа ба ман ина якта духтари ман ёрдамчӣ. молодец духтарам. бида ку дарнангиоша ман гирама. ҳамаша гирам бо нишон медиҳам. ина рӯи ваяш схемаш ина сохтем. мошинчи ҳисоби ки вай мебиёд. духтор ина ҳо чизошро ку ам хеле ҳозираш баҷо карем. тамир очкоша гирифта. доктор можно вас? будешь лечить всех. духтаро ба ғайр аз вай мошинча гирифтам қати падарам рафта будем. намин магазин дар омадам. магазини Мазакия. номашам хеле Мазакия хеле мехонам. наминҷа дар омадам. чизош сифаташ нағз бениҳоят. дусе чиз гирифтам. ҳозир нишон медиҳам. инҷа калготки гирифтам барои тамерлана. ҳозир бо кушода нишон медиҳам. сифаташ бениҳоят нағз. шуштан кати мисоли гап тез ганда намешад. яхел чизое мехарӣ тезанда ганда мешад. ино неки қадар тезанда ганда намешад. ина 2 дона будааст 859 рубл. ина аксия кати будам ба 50% ҳисоби ки 429 рубл ба гирифтам 2 донаша. инҷа вай гирифтам якташа ҳозир горбаскаросиям. рӯтикои многоразовӣ барои гаршок ба фотимахона тайёр кардан. ина якташа ман хай аллакай кушодам. и 2 дона 2 донаш чанд пул? ҳозир инҷа банависам. 2 донаш 800 рубл 799 рубл 800 рубл. инаш бо яхел дигаша инҷа гирифтам. инаш 3 дона. 3 донаш чанд пул? 899 рубл будааст. ду намуд гирифтам. ҳозир ба
5 дона мешад. Инанда 3 дона ва ишанда 2 дона. Кани корбас кунам сифаташ чӣ хел. Бисёри одамо таъриф кардан. Сифаташ нағз гуфта. Ҳозир бо як бор кушода дар нашам нишон метиҳам. Ана инаша кушодам неки. Инам хали. На духтаро. На до вайша духтаги. То инам инҷаша. То пишта. Ин пишташ. Ин пешаш ба. На хали. На то пеше то инҷаша духтаги. Анакнун ина даринаш намхай материалаш на подкладишаша ҳисоби ки намин оба худаш ба ҳисоби меҷабад. Неки гуфтан ки нағзиш чӣ хел ки вай аз вайлдберисам хело хондам ки отзиваш инқадар нағз набуд. Ина гуфтан ки мисол агар мезида вай кунадам, мисол ганда кунадам ҷои чӣ мегӯяд ҳисоби ки доғаш намемонад, пастел бина мегузарад гуфтан. Барои миқа гирифтам. Ина 5 дона ҳозира ин якташ, як хеле дигараш сурх буд. Инаш розови 2 дона гашт. Ҳозир ман ина ин сафедаша мекушом. Қамрои шумо мебинем бо инаш чӣ хелтар буд. Ина инҷа сафедаш, сафедашам ҳам хеле будааст. Ина сафед, ина то куҷоша. Яки материалаш ино худатон медонед ки материалашон хебе. Хеле материалаш нағз. Ина истифода барам боз мегум. Лекин ҳама таъриф каранд ки бениҳоят сифаташ нағз гуфта. Гирифтам истифода барам чунки ако Фотимаҷонам қариб калон шуд. Ако оҳиста оҳиста гаршокшинӣ ба ёд метиҳам гуфта. Ина аввалан истифода мебарем. Хай ина шушта корбаст мекунӣ. Хай худатон медонед ки памперси одноразови бисёр мебуравад. Барои гуфтам ки намина истифода барам. Ҳам тезтара гаршокшиния ёд мегирад. Албат киша кушодам. Бениҳоят тунукаки нағз. Тамиралан ки садик мирад. Вайба бисёр дар кор мешад. Ина бо хунукако мешад. Барои миқа таги шимо поштан ба нағз. Хай ман бисёр бачаам хали истифода барам. Барои миқа гирифтам. Ман ин пешам гирифтаги будам. Адига хелаш. Адига магазин. Неки айн магазин гирифтам ки ин магазин рости гап сифаташ ман бениҳоят маъқул. Ҳам чизош қиматам бошанд. Қимат неки ин бисёри чизош неки сифаташ нағз. Пулаш ба меарзад ҳамин чиз. Барои миқа манам гирифтам. Боз истифода мебарам ако иншоаллоҳ. ҷалакай духтаро рӯзи дигар гуфтам тамирлани мо ки ҳама медонанд аллергия дорад. Барои оне ки шира организмаш қабул намекунад. Барои миқа маслаям духтуро гуфтанд ки бояд таплёни масла кунем. Яъне тоҷикои худомо чӣ мегӯянд? Масла рӯғани зард мегӯем. Ҳайдика тарафҳои намедонам чӣ хеле мегӯянд. Барои миқа инҷа ман бисёр тайёр мекунам якбора. 1 кило масла гирифтам. Баъд майда мекунаму дар кастрюл меандозам. Баъд кастрюли дигар бо об гирифта чӣ гуна ки шумо дида истодаен болош ба мемонам то оне ки роғанаш об шудана. Ина ягон маротиба намекобам. Инам хали меистад. Об мешад. Баъд аз 1 соат 1.5 соат рӯша тоза карда мегирам. Боз насиб бошад нишон метиҳам дӯстони азиз. Рафти кораша. Барои чӣ ки ин такшониҳош ҳамаш дар тагаш мемонад. Барои истеъмоли кӯдакое ки мисол аллергияе ки аз шир доранд. Барои онҳо бениҳоят хуб аст. Чунки ҳамаи мо медонем ки таркиби масла шир дорад. Ғайр аз шир мисол ҳар хела чиз дорад. Вақте таплёни мекунӣ вай тоза мешавад аз чизое ки мисол молоко яъне шир дорад. Аз ҳамон тоза мешавад. Баъд барои онҳо хеле хуб мешавад. Шумо метавонед дар рӯзгорам истифода барен. Ғайр аз барои кӯдак мисол хеле чизи хуб аст. Анакнуанам хали рӯяш каф мебурорад. Баъд аз он тоза карда ин якум бор аст.
بعد از چند وقتی که خواهی شما نگاه کنین برای газатон چه خیلی که میمونین از من 1.5 ساعت به این خیلی خفت جمع کرد میگیرم باز میبینیم که دوامش چه خیلی میشود باید که масла شفاف باشد که تگش دیده شود салом духтарои азизи меҳрубон фикр мекунам ки ҳаматон нағз инҷа ман камтар аз бозор олучо овардаги будам ҳами ози олучоя ваёша тоза мекунам думчалоша баъд насиб бошад агар кати баъзеша гирифта ях мекунанам зимистон ба камтараша гирифта камтар гандошам ҳаст гирифта компот мекунам агар кати шавад камтарак хостам варения мекунам барои пешхӯроки фарзандо насиб навозир иншоаллоҳ кора сар мекунам инҷо олушои шушта қоқ мекунам баъд аз он пакетча кара яхдон ба мемонам насиб аз ин камтараша мураббо мекунам инҷа чанд пакетча шуд андохтам накнун яхдон ба мемонам ана инҷа компотка росиям камтарак барои хӯрдани кӯдакҳо ина фотимагули мо смородини сурха нағз мина рассо мехӯрад ин духтарча духтарам намедонам чӣ хеле мехӯрда бошадам хеле турушки не ки бениҳоят нағз будааст ин чизе мегӯяд даруни бачаҳоё мулоим кара нағз мекарааст ина фотимахон хӯрдосиян тамерлан нахӯрд фотимахон хӯрдосиян бениҳоят чизи нағз метавонед шумоям агар ки дар ин ягон кас кӯдакош сахт бошад истифода баранд бениҳоят чизи хуб барои кӯдакҳо ман инҷа кашая ҷобаҷо мекунам инҷа вай караги будам роғани маслаи об караги будам ҳисобе ки чӣ мегӯяд таплёни масла барои ин ки тамерлан ба мумкин не маслаи худаш барои меқа ман таплёни масла мекунам барои тамерлан ҷудоӣ боз ин кашаи ҷобаҷо мекунам инҷа фотимахон қатъим шита инҷа хӯрда шитиян дасташ будодагӣ инҷа хӯрда шинадага ман ягон корма оҳиста оҳиста мекунам инҷа хеле банкачао ба ҳисоби ки пластикоба гирифта баъд ҷобаҷо кара кашаҳоя мемонам ҳамун 500 чӣ мегӯяд грамма бо камтар зиёд ки 700 грамм бо ин мебарад ҳамин якта банкачаба инҷа компотам тайёр шуд ҳозир мекушам камтар хунук шавад агар кати
меваоша гирифта, яъне олучоша гирифта мепартому. Баъд аз он дар нашпа шакар меандозам. Ин вақт шакар камтар меравад. Барои ин ки олучоша мегирем, худи об ва шакар кам мерад. Агар кати шакара олучош кати якҷоя андозем, агар кати ин вақт баъд бисёртар меравад, чунки олучоҳо шакара ба худашон мегиранд.